офатҳои табиӣ дар ноҳияи ҷиргатол, ноҳияи лахши ҳозира. Чанд рӯз пештарак дар ноҳияи ҷиргатол дар қишлоқи озодагон собиқ Шилбилӣ сел омада, кӯҳ ҳамихел аз ҷош лағжида ними қишлоқа бурд, чанд хонаи мардума бурд, чанд молу гова бурд. Комиссия ташкил шуд аз тарафи ҳукумат, то ҳозир ягон ёрдам нарасониданд. Пас аз ҳамин фуромадани сел, баъди 2-3 рӯз, қариб тӯли 5 рӯз аст ки ҳамарӯза чанд соат пас замин меҷанбад. Хонаҳои мардум, қариб ки 90% хонаҳои мардумои деҳои наздиктар ба ҳамон ҷое ки заминҷунбӣ шурӯъ шудагиай, ҳама дар кӯчаҳо зиндагӣ мекунанд. Хонаҳошон кафидагиай, метарсанд ки хона доранд. Заминҳо ҳам тез ҷо медиҳанд. нав ба мо хабар доданд ки аз ҳамон ҳукумати ноҳия омадан гуфтанд ки бирен хонаҳотон. Мардум вақте ки дар дашт ҳама зиндагӣ мекарданд, дар ҳавои кушод, ҳукумат гуфтанд ки бирен хонаҳотон. Гуфтанд ки мо метарсем, наметавонем хона рафта, хонаҳомон вайронанд. Ва ҷавоб додае ки хонаҳотон безеб сохтагием, айби хитон, айби мо нестай. рӯзи ҳайдушанбе комиссия меояд, иҷа набина шуморо, бирен хонаҳотон, хеле ором кардестай. Ина дар ягон телевизионҳои давлатӣ дар ягон чӣ нишон надоданд. Мардум агар ки ҳамин хабарҳо ягон хабар дошта бошед, марҳамат гузорем, то ки дигаронам бинад. мо мехоҳем як гурӯҳи ҳамин муҳоҷиро ташкил кунем, ягон сумӣ палатка гирем, равон кунем, ё ки ҳамон ҳукумат хоҳиш мекунем ки касе ки ҳукумат кор мекунад, хоҳиш мекунем ки ҳамон вазъа бинанд, биомӯзанд, заминҷунбӣ чанд қадр давом метиҳад. имрӯз асри 21 тамоми технология ҳастанд. Агар ки якчон натонанд, аз дигар давлатҳо специалист вайрод кунанд. ин зиндагии мардума, ин шӯхӣ нест. як ноҳияи калон қариб 100 000 аҳолӣ дорад. ина нигоҳ кардан дар кори ҳама мардум барои ободии ҳамин ватан зиндагӣ мекунанд.